Салом алейкум мардум. Ҳама каса соза саломатиётон хуб. Гуфти ваъда додагӣ кади шогирд Аминҷон кати рафтисем. Саволотон ҳамаша хондум. Зиёда аз 600 та савол омадааст. Агар кати саволои худум рӯпарӯ кунӣ, агар қариб 600 та зиёд савол омад. Саволотонро навистум. Ози хонае ки Аминҷон оз зидан момент зиндагӣ кардеста нишон метиҳум тонам. Барои чӣ нишон додистам? Вай шогирди дигариам телефон кардум ки хоната нишон метиҳум. Ва гуфт акай Парвиз гуфт хона гуфт ҷазира. Гуфтум ман сёмка мекунам нишон метиҳум тое ки изока шаву хонаша тоза нигоҳ дора. Ки меҳмон оварде меҳмон хеле якбора хонаи безеба бина агар талхакаф мешавад мега ки ака ман Тоҷикистон мерам. даркшои меҳмонат де. Чандум этажа? Якум этажда хонашон. Ин хона $350. Мекушум комментариотона чӣ гуфте? Комментариоя мекушум. Turn off questions, turn off comments. Инами хона ҳавлишон лифт надоштааст. Лифт надошта. Хай якум этаж. Хонаи ҳами брачка гирифтагӣ. Оли ябор худум бинум бо беҳади бад безеб бад набоша. Бо гап шунавем. Ҳоши хона зур туфли кати медуруеба. Не, дай нече мекаши. Хона и коридоруш. Кухня. Иҷа че? Иҷа хона ҷои ма местам. Ҷое ки ту меисти. Ина хона. Иҷое ки брачка Амин меиста. Уборка кардем донисти ки ман сёмка мекунам. Ина хонае ки Аминҷон меиста. Як хонача ози ӯ чира сарша гарам кунем. Некрӯзоз бо як бачаак дига омадисам ҷо мекунем ша. Не кухниш. Зур будааст. Вай тирзатуна. Хак шумо чӣ дорен медиздаги? Ку халадилник хонда чӣ дорен? Оҳо! Некрӯз? Бахшиш 1 секунд манда занг задан. Овози ма омадестай? Овози ма омадестай барои ки дуюм звонок шида. Зяк барои ки обычно вақти дуюм звонок занг мезанам, овоз гум меша. Касе ки тамошо кардестай, овози ма рафтестай? О, молодец, шид, овоз рафтестай. Халадилник некрӯз, шумо фақат мева мехӯре, гӯшт, пӯшт доштиян. Ана, сосискаву пасиска. Хай барои чӣ нест? Тамом мекушум комментария. Халадилник хай на хонашон, кухничашон ганда нест $350 да. Брачка ош шаватуна. Иҷаш чи? Ин велосипедои некрӯза чи? Инҷас туалету ваннашон тозаву озода. Ина ойначашон кушодагӣ молодец. Иҷа хонаи некрӯзай. ҷои некрӯзане ки нишон наметиҳум спальня точно ҳамун размере ки вай хона, яъне духонага. Фаҳмидена? Хонаи некрӯза нишон наметиҳум. Ҳозир мегардем саволотона ҷавоб метиҳа брачкаю. Баъд мо ҳами прямой эфир даём накунем илтимос занг задан да ё бахилен ё ман намедонам. овози ма ҳаст ё нест? Ҳами прямой эфир даём дидаву дониста медуроян занг мезанан. Астағфируллоҳ. Так, Амин. Саволои сериозни додагиам. Овоз аст? Овоз. Ина брачка, ҳамхе қапум саволоро ҷавоб гардонад агар ништяк мешам. Так. Англисия медонӣ ё ки не? Разговорный уровень, да, элементарный вопрос, да, ҷавоб дода метавонам. Лекин консул садрома пештар шино ки баржда шино ва саволотона ҷавоб дем. Анахе мемонам оба. Баклашкая. Консулсия дромадан да? Со комментариота кушу. Консулсия дромадан да сразу консул ба англиси сар кард. Ду саволиш да ҷавоб додам, сеюм саволиш кама кай халид нафаҳмидам.
ба гуфта ки русӣ қати метони фаҳмонда. Ба сеюм саволша русӣ қати. Хали перемешку ба гуфти ма и забон надонистан, даже русиям надони, ма интерес карда будам ки даже переводчики тоҷика метони гири қати. И савол ҳаст, озметим там. Просто ино гуфтесан ки англиси медони ё ки не? Не, профессионально не, разговорный уровень. Озами, ҳозир бромади гашти, масалан, мефаҳмиш оно? Аха беҳтарин. Тогда оянда худоха дурахшонай. Медосмотра дар куҷо гузаштем? Ма медосмотра подробно гум ё ки просто сокращенно. Медосмотра да душанбе формаи 063 вай справка ини вакцинация бурдум. Ма $400 да душанбе ҳисоб кардам. $400. $400 ҳисоб кардан, бо 4 та прививка охир мекунан ва ё намедонам барои чӣ хали ҳисоб кардан. Аммо Алмато да уже пешаки документом роӣ карда будам, ма да ҳисоб кардан $220. Омадам Алмато да по-любому уже $200 иҷа разница. Тоҷикистон да ягон кас гӯё ки пулош намехе нестай ки аммо $200 ам пулай. Омадам да иҷа гузаштам, $210 шуд короче. Обши дар Қазоқистон. Ами Яъне ки медосмотр ам дар Душанбе гаштем, ам дар Қазоқистон? Не, дар Душанбе фақат проверка кардам ва рецепшн да духтар штага, проспект медикал да. Дар Спартак, дар райони Спартак. Бурдум ман нишон додам ам справка, ма ҳисоб кард, гуфт 4000 чанд сомон мешава. Полностью медосмотр. Неки ба рафти да ҳамаша дар Қазоқистон гузашта. Не, ман медонистам ки Қазоқистон да арзон ай, просто интерес кардам. Значит, бачо, Қазоқистон да арзон ай, медицински справка ма просто шумо да кӯтоҳ гап занун. Овоз чӣ рафте се барои ки ма замин да мондагӣ мумкин микрофонум безеб бошада. Клиентакшен нега. Клиент я комментар руи шумо. Круча. Короче, бисёр вақт Алматада храб да мегиран. Агар дар Душанбе вакцинация гузаштем, бисёр вақт храб да мегиранд списоки вакцинои дорои гирифтагитона проверка мекунаю. Мега ки о вақти ҷанги Тоҷикистон да ҷанг будагишда шумои вакцина набуд, и буд гуфта ҳар хел вақт храб да мегиранд, мақсад барои пул кор карданшон. Лекин чӣ хел ки ман медонам Қазоқистон да арзон ай. А ҳисоби срок, а ҳисоби ки мақсад коронавирус ай, ба филм медицински справка 3 моҳ срок дора. 6 моҳ. Аммо справка ҳисоб мекунам, виза дамо қадар действия мекунам. 063 вай бессрочный вай барои ки просто ари ам медкарта мебинан чи прививка кадаги накадаги. Вай бессрочный. Значит, сроки медсправкотон 6 моҳ ай. Яъни шумо расчётотон агирен ки 6 моҳ нагзарад то ин ки двойной насузен. Рафтем дальше. Интервью ба кадом забон гузашти дар посольство? Выбери переводчик ҳаст, агар русия надони чӣ меша? Меша переводчика май и тема интерес кадаги будам. Ки переводчика пешаки просто заранее як ҳафта пеша интервью ты посольство да менаиси ки ты да переводчика ти вай мекунам. Ба му анкета приглашение ки ты дори медрои автоматически да он база хчон менаисонан ки ты переводчика ти медрои. Ам дар дромадан уже переводчика ти медрои пропускат мекунам. Агар ты переводчики шахси хта биёри. А меша ки ай салон ягон кас тоҷикдона файрод кунанд, што перевод кунанд, ёрдам кунанд. Ана иша намедонам. Набуд история. Мақсад бародаро, агар шумо русия надонен, тоҷикӣ ё ин ки танҳо узбекия донен, албатта дар Қазоқистон переводчики узбекӣ ба русӣ ёфтан қийтарай, тоҷикӣ ҳам нисбатан қийтарай. Ман история фаҳмидагим ки айзал як каса файрод мекунад, ёрдам ҳамчун как переводчик. Лекин бисёри случаёда агар переводчик катитон дуроварданӣ бошем, посольство да менависем ки ма забондоним камтар сустара, ма переводчик катит мебиёрум. Туда ҳам англисӣ гирифт, ба фаҳмид ки та англисит сустай, гуфт ки биё лучше урусӣ кунем. А урусӣ ки гап зад худи консул ё ягон переводчик? Не, консул вай русия гап мезанам, просто аксент хати хали соз гап мезанам. Фаҳмиде, на? Шамон. Рафтем. Қазоқистон чӣ хел рафти, чӣ ба 3 моҳ истоди? Ма Қазоқистон аки и история дароз ай, не ки нақл мекунам барои видео дароз шава. 2020 кадоми 2018 пур карда будам грин карта, 2020 интервью доштам. Айри коронавирус ҳама корошон ҷазир шуд, як хелш интервью назначит кардаги будан, коронавирус ки пайдо шуда, ма раҳошона маҳкам кардам. Баъд сентябрда сентябрда як ҳафта як хел одама як ҳафта пеша интервью, як хел одама 2 ҳафта пеша интервью сразу файрод кардан. Ва нигоҳ накардан ки раҳо маҳкамаи консулсия обычно. Нигоҳ накард ки раҳо маҳкамаи ҳуян, всё равно интервью назначит кардаг одамоя. Просто у судбозӣ шуда, суда барид, аммо чанд одама интервью назначит кардан. Як гала тоҷикоя ки ман худам лично медонам, айрӯи ҳамаи то, што раҳо маҳкам буд, интервью назначит кардаган айрӯи ки раҳо маҳкам буд, омадам халису. Маям тарсидам ки Алмата красная зона да,
яке гуфта намеша. Ма ами прокламация отменить кадан, ну прокламация 20-22 намедунам 21 да обычно дахил дора. Прокламация отменить кадан, сразу дим рейс Казахстан хуйшит. Билет гирифтам парим омадам. Гуфтам лучше уже ждать кади пока-то интервью-то даташа назначить мекунам. Хо ма Казахстан 21 март паридам рафтам, той вақта уже ма дидес садам ки Казахстан да интервью назначить мекадан, ай 24 ай феврал, ай саршави феврал ма ҳар рӯз қариб KCC письмо медарисондам ки чӣ ба Казахстан файро дорем, тоҷикоя файро надорем. KCC и Kentucky офис дар Америка иммигратсиони офисе ки нисбати иммигрантҳо савол-ҷавоб мекунанд. Ҳамаи документотона шумо KCC мепартоен. ҷояда KCC мефаҳмед Kentucky офиси Kentucky ана яъне ки брачка гуфтааст ки барвақт рафту интервюша дар ҳамон Қазоқистон ждат карда ҳисобе ки метарсид ки вақти коронавирус мумкин ки рейсо атмен нашавад ту омадан натонӣ. беҳтарин кор кардӣ. Шумо ҳам ҳамин корро бояд кунед барое ки Қазоқистон ҳақиқатан ҳозир вазъияти коронавирус нитуда нисудае. ана вақти анкета пуркард дар шоту чанқа пул мондӣ? Дар шот российский қайти буд қариб 500 000 российский, неки ҳисоб кардем ровно 500 000 набуд 493 000 хали доллар кати чи 6,700 доллар. Неки му справкай ма вақт ки духтари казашка принимать кардеста буд у қоям даже нагуфта ки ам справка ма дате хали ма худам гуфтам ам справка ма дорам нужниё номша гуфт додум ба ам охир ам справка дастам мондак нагуфта ки те ма гуфтам ма дорам ма ин нима қабул кунед. Значит барои сингло барои муҷаррадо 6700 7000 доллар дар шотон бояд маблағ дошта бошен. Дига савол чанд бор пур карди грин картата? Яким кун ма рости гап ҳами грин карта ҳами аруи акай парвиз я видеоша тамошо карда будам ам бачаҳои тоҷики аз ричард мекунад ҳамун ҷа ма фаҳмидам ки грин карта че парвошда набудам пур кардани анкета худам пур кардам дар хона суратам я ҷурам дастак и дерчит кадеса практика ягон бор интервю нагирифтагам барои ҳами камакак дар дил хали изо кашидестам хай як патсан сурат гирифт анкета худам пур кардам. Ба телефон ё ба планшет? Ба телефон. Ба телефон пур кардагия суратшам худаш гирифтагия. Яъне ки тарзи суратгириам худо хоҳа моҳои октябрда шумо да наздикии октябрда нишон метиҳам. Бисёре баъд савол додем ки грин картара чӣ хел мекунем чие? Ма худо хоҳа моҳи октябр наздикиёшда тарзи суратгирӣ ба телефон ва ба телефон пур карданашам мегумтона. Ба бисёриётон кор даен вақт надорен афсус. Ана ҳамин нишон метиҳам мерем даршим. Я чиз ма ҳамин 20 барои 20-22 пур карданда бачаҳои хидиё занг задан ки ҳамин грин карта мо да пур мекунем. гуфтам конечно бачаҳои нагорни омадан дикас ма гуфтам рафтем сурат гирен ма да биёрен ма худам пур мекунем загранатон нароӣ кунем. омадан гуфтам биё хай қайти худат як ҷоя равем суратгирӣ. гуфтам гап нест. рафтем як точка дар тарафи 7 километр буд. рафтем сурат гирифт пушти пардаи пушташ вообще ҷазира охинам хали ҷинҷала ба ҷинҷала сурат гирифт ҷинҷала мегум ака пардаи пушт дохи и авин намеша охи мега оз фотошопш мекунем нест меша мегум ака охи фотошоп ки кади уже блезид мекуни дисквалификация меша мега ти як сол на одам рой кадеста боши ма 5 сол мумкин бинен ҳамин пасшои акай парвиз мумкин ин 5 соли ки кадоми да ҳама одам сурат гирифтагия айрӯи хатоги ҳавай на 5 сол одамо нагузаштагия вақте ки сурата фотошоп мекунӣ ма ая айтишник фаҳмидагим вақте сурата распечатат мекунанд маълум нест а вақте ки цифровой сурат мегирӣ ҳамун ҷое ки фотошоп кардагиай мегапикселош як единица меша уже ваё ҳамун автоматически ҳамун вақте ки отбор меша грин карта распределит мекунад кия мегиран кия не ҳамун ваё мегапиксело уже ҳамун одамоя ҷудо мекунад минус намеравад просто ҳамин гап надорам ашанда ҳамун подземкашда як ман намедонам дар дигар ҷо барои рекламаш пул медода бош хай намедонам барои реклама ашан мада ягон хайр кунед подземка вай парковкаи ашандай май сервис ай номи ҳамун вайшон суратҳои мегирад суратҳои зур ман ҳамин омадани ҳаминҷа Қазоқистонда ҳамаи суратҳома да ҳавай пешакӣ гирифтам омадам ягон проблема гап нест раҳмат барои ҳамин сурат ай ҳама важнияй ширкатҳое ки грин карта пур мекунед илтимос $20 $30 20 сомон 30 сомон мегирен илтимос кортона ҳалол кунед барои ки вай одамое ки шумо да пур мекунанд ва ё ба умеду ба мақсад мепиёянд ҳамун да бародаро ҳаққи ҳамун мусулмонора на хӯрен
кортона кинен $20 20 сомония мегирен 30 сомония мегирен кортона ҳалол кинен тен суратҳои ҳалол гирен барое ки айрӯ як сурат шумо метавонед гарден айрӯ як ҳалқачаам бисёр вақт мегардонанд агар ҳалқа видеои пештара ма тамошо кунед ҳамаш аст и додарчаи вақтша нагирем як ҷо саросима рафтанем. Так лотарея ту дв 2020 буд ё дв 2021 дв 2021 охи дв 2021 саволи дигар номери кейсит чандум одам будӣ ау секретаи примерно чорақама чорақама 1500 1500 1500 груба плюс минус 1500 одам буд мақсади омадан ба Америка савола дода буд боша бо шумо да фаҳмона хай рости гап ака ма ҳамин 3 моҳи аввал чӣ хеле вай меша любой кор да любой чӣ даваем ва ҳамун грин карт ҳама чӣ омад дили ният мошин бизнес ака кадоми агар мешиносен 7 Motors як хахол роӣ мекуна усун ауксион мошин мехара дили ма ҳамин ҷада ака хай мебинем чӣ хеле чизи дар насиби мо тарафи парвардигор боша додарча да дастгирӣ мекунем Техас да бачаҳое он дафъа ман прямой эфир кардам ай Техас мошин бизнесо ислом ту да дахл дора ҳамин додарча да ман номерои тиам метиём телефон куна илтимос чизе ки ай даст мебиёя ман медонам ки шумо интернешнл кор намекунед шумо ай давлат берун мошин роӣ намекунед фақат даруни Америка да кор мекунед ҳамин ҳисоб ҳамин додарчаро дастгирӣ кунед то ин ки як тоҷики бародари мо соҳиби пул соҳиби як молу мулк шава бо ёрдамаш худо хоҳ як рӯз на як рӯз мо да мерасам раҳмат ана як саволи дигар просто саволои ман по очереди рафтеста барои ҳамин бахшиш ду саволи охирона метиём барое ки дигар савол манда нанавистен фақат таъриф карден ман ау дигар не таърифм накунед нависен саволотона ман ҷавоб метиём ман зурума медонам так чанд қа пас файрод кардан DS206 кай пур кардӣ и как это всё прошло ана иҷаш ака поподробнее бе ман уточнять кунам что дури бад надорем моҳи июнь проверкаи грин-карта шид июн 7 июн ту кай проверка кардӣ ва кай қафои документот шудӣ кай 260 формата роӣ кардӣ и кай тя интервю фарод кардӣ ба фикрам да 6 бегоҳии июн буд ман 7 июн проверка кардам анкетама ман даже намедонистам ки хали одамое ҳастанд ки именно ҳами грин-карта ака бовар мекунед намекунед ман чизе ки ҳаст мегӯям ман даже намедонистам ки одамое ки ҳами кора именно мебинанд делоя пеш мебаранд дур омадам дидам хай наисондагие ки то что отбирать кардам бреди хай оқам хирсан набудам барое ки медонистам ки далиш як гала кор дорад ҳафтум да ман результатша фаҳмидам наҳумда ё ки даҳумда ман уже ds ман роӣ карда будам дар се рӯз ҷамъ кардем ман ду рӯз ҳамин чия ҷамъ кардам ду рӯз адреси американский гуфтум да як одами беҳтарин номша хай намегирем адрес ама да дод гуфт ҳамин метавони ҳаминҷа адресои дак грин карта биёр додак ҳамин ду рӯз ҳамин ямак гуфтум тамом баъда ду рӯз 9 числои июн ту роӣ кардӣ и кай ҷавобаш омад июл да саршави июл да ман да омад ҷавоб ки вай анкетатон 100% сканоя роӣ кунед вақте ки ман сканоя роӣ мекардам ман да питер будагим скан меги бисёро намефаҳмам скан ин ҳуҷҷатотона сканировать мекунем через принтер да как ҳамчун далел роӣ мекунем ҳамчун доказательства КСС да прескрин меганшон накин пешаки чия роӣ мекунӣ загран судимости ба метриская хали документоу қам бисёр не ва ини билет ҳар ини брак ҳар 5 документа ини оила кадоми оилавия ини ма сета шуд тарҷумаша дар ҷо кардӣ тарҷумаша да пеш вефасентр ина турист да не да параш эронёян ба фикрам точка я ини эронёя да ҳамунҷа кадом переводи ҳуҷҷатоя дар вефацентрам ҳаст дар бари вефацентрам ҳаст яъне ду ҷо интихоб кунед фарқш нест ба фикрам абачи кадоми яхе одамо обязательно заверени меган заверени дар кор нест не ини ма только перевод буду печати амо переводчик тамом ягон документу мехали рафта заверид накард не апост дар кор нест через нотариус ҳам чиз дурӯғ не дар кор нест просто даиҷада сканоя роӣ кардам 20 июл да уже ман да ҷавоб омад ки тамом документотон ҳамаш 100% ждат кунед интервю ай 20 июл бинед ман чанд қа ждат кардам
намақадар вақт ба бидам июл боша август сентябр октябр ноябр декабр январ февраль март апрел май июн панҷуми май да омад. панҷуми май ту уже ҷавобш омад, интервюта назначит кардан июнда дромади. Аки потоки обша ҳисоб кунӣ, барои ки ман ҳар рӯз менависондум, ман уже ҷавобо. Иҷа як чиз ҳаст бародаро, ози ҳисобкитоби рӯзои мо хатоае, барое ки коронавирус. Ҳамин коронавирус календари одама вайрон мекунад, календари интервюёра ҳамаша бардак мекунад, чапагардон кард. Худо ба шукр айбайн рафт, нарафта бошам хотя би 50% 60% аз байн рафт. Ҳозир ҳамин система тест кор кард. Судай худо хоҳад касе ки очиратошона ждар доранд ҳатман файродшон мекунанд. Яъне ки ин брачкаи мая муҳлатоша ҳамчун факт, ҳамчун далел ҳисоб накунем, барое ки ҳама медонем ки шароит ҳозир дани момент нотуғриай. ҳатто бародаро шумо ай Тоҷикистон Москва парида наметонем ки ин бародар Америка омадагиай. Барои ҳамин муҳлатое ки додарчаи мо гуфт ҳамчун далел нагирен, слишком ба дилтонда наздик нагирен. Як комментатори ман савол дод ки акай Парвиз, ту фақат хеш таборот да ёрдам мекунӣ, фақат ҳавоё да ҷавоб метӣ, фақат ҳамо кати видео мекунӣ. Ман туда як савол метунам, ту мада кӣ мешӣ? Не му комментарий мам хидмам хондум, ина мардак бори ака ма и одама уже диюм конди дестам, яким кон аэропорт да встречать кини омад, ҳазор раҳмат, диюм кон ина ҳозир. Баъд дар интернет ман ранги шумо подписчик нам халид мечтад мекардам ки оли 27-да боя брачка дигам дистава уман намешнасуне ки бачаи хешомон, ямиам хешомай. Просто изом мекаша любой тоҷике ки то Америка мебиёя барои мая хешмай. Ҳеҷ вақт и гапагап назанен. Даже вақтш мешавад ки амакиём занг мезананд, ёфта наметонанд. Бачаи амаким занг мезананд, наметонанд ёфтан. Ина чунам мумкин якунҷо пост мекунану ана 27-ум ё 24-ум як брачкаи дига мебиёя, ваям встречат мекунем, худо хоҳад амҷода ҷош мекунем пешам миёда то ҳуҷҷатошона шидан, барое ки ҳуҷҷатҳои аминҷон кишид, мо дигар штат роӣ мекунем. Хай саволо кати тамом шуд, ман ози кати подписчикон гап мезанам. Савол дошта бошен, тагам видеода бо комментария монен, худо хоҳад аминҷон худаш медорад ҷавоб медгардона. Рафтем камакак ягон гап дорем. О, як гап дорам. Бинен, ака ман ситуатсияи хидма камакак нашод грин карта, ҳозир ранги меган профессионали ки ами грин карта мефаҳма, ҳозир як гала шудаги, як гала савитои метиян ки савитошон не нужния. Например, ин ами кори ма ами вақте ки июлда документома ма ҳама шароӣ кардам, бидан чанд одамое ки чанд тоҷик мешиносанша грин карта пир кардагиян, ӯ яке ай машҳуртарин грин карта пиркини тоҷика дар дирин Тоҷикистон. Нависондан ки короче группа дада группаи Telegram нависондан ки кадоми то июла то августа документоша пир кардагияй, тамом ҳамаи ваё ай корабль паридан гуфти гапо ва я дига нигоҳ намекунам, барои ки прокламатсия буд. Ва я дига нигоҳ намекунам, дальше ай сентябр усу кадоми документоша роӣ мекунам, ҳава я нигоҳ мекунам. Ина май шуд, 5 май дига чӣ гапе ки ваё гуфтан наоборот шуд. Кадоми то сентябр документоя роӣ кардаг буд, ҳава я якум нигоҳ кардам, баъд навози як гала одамое ки қапидан хичона қапидан гуфтан ки прокламатсия отменит мекунам, ба ме роӣ мекунем. Ина ваё монда. Лична хидма ина ма ампад Қазоқистон рафта будам, ма мегуфтан ки на навис KCC, на акай Парвиз гуфт KCC чӣ маъни дора, аму компания, аму государственное учреждение да Америка ки ами именно документои грин карта мебина, именно ами короя ҳавай нигоҳ мекуна ва посольства роӣ мекуна, посольства интервю назначитон мекуна. Ма да чанд бор нависонда будам ки на нависон бисёр ҳавай KCC ки чорни список да ин партонта вообще интервю я даховод мебини. ҳар рӯз ман менависам, ман гапошона гӯш мекардам, не ки калаи хидм хати. ҳар рӯз менависондум, ма да 28 марда худо ба шукр омад ки 15 июнда шумо ҷавоб вай доред. Америкада чорни список вақте ки переписка мекунен ку хеле гап нест. Шумо хиёл накунед ки уҷа якта одам мешина, ҳама имейлоя мехонаю, иҷа миллион имейл мебиёя, и коргарошонам ай ҳазор зиёдай. Яъне якта хати шумо як одам намехона. Барои ҳамин нависен, хушрӯ карда нависен. Ин хеле не ки ҳамин наижатшон кунен, не, аккуратна, дипломатична, хушрӯ карда чихел ки додарчаи мо навистагиам, хе нависен, худо хоҳад ҷавобои ҳаматон мебиёя. Ягон гап дига дорем? Не, оқибат ҳамин калаи хитона кор фармонен ҳамаш меша, ҳар як асоси советник шудаги, ҳар як асоси. Ҳар каса гӯш накунем. Ай хито намонем.
рафтем. Ма гиром. Тамом. Тамом. Чӣ? Раҳмати калон барои вақт ҷудо кардагӣ. Брашикос мерем. Ана комментариётонам гирон мекунам. Ана ку фаҳмиден. Интервью худо хоҳад познаватель нишид барои шумо. Боз 24-умда як брачка мебиёяд. То же самое мегирем ша, мебиёрем, ҷобаҷо мекунем. Боз нишон метим тона. Бо шумо буд Парвиз. И эфирозе сохранид мекунам, барои ки 1000 кас зиёд тамошо кардистен. Раҳмат калон барои вақтона манда удилят кардагӣ. Барои чи соати 3 гирифтум, барои чи соати 2 гирифтум Америкада. Камтар пас футбол сар мешад баъд 14 минут. Ана ҳамуда худум англисия не намедонам. Англиси маз нағзай худо ба шукр. Барои чози бромадум, барои ки 14 минут пас футбол сар мешад. Равен анаку футболотона каси тамошо мекунед, тамошо кунед. Як бор дига салому алейкум аз Нью-Йорк. Як камтар пас бо прямой эфир мебарам, як 15 минут кати шумо ҳамсӯҳбат мешам нисбати савол-ҷавобҳои худмон. Еква эфира ма сохранид намекунам. Оз ина сохранид мекунам, камтар пас медарам. Азиз Раҳима, салому алейкум як бор дига. Раҳмати калон барои видеои кардагитон азиз Раҳима. Ба падару модартон салом расонед. Як бор дига салом алейкум. Аҳмад Маҷахед рави зикр кунен. Худат бародар ин одами зикркин зикр кун охи мо зикромон академ фарқият соат ҳаст. Блок кунам шояд не блок намекунам та. Салом алейкум як бор дига.